биби Сайёра Муродова нишон медиҳад ки чӣ гуна сел ба хонааш даромад. ӯ дар маҳаллаи Даминзодаи шаҳри Кӯлоб зиндагӣ мекунад. се хонааш дар обхезиҳои 11 май зарар диданд. шикоят дорад ки то ҳол кӯмак дарёфт накардааст. одамое ки обшона зада дадани дашон об намиамай дарафта помӯшора кашида будестай ту биё аввали хонара бин баъд чӣ ку ина чикор кун дон набакӣ бугу. хонаводаи момаи Сайёра ба мурғпарварӣ зиндагиашонро пеш мебарад. чанд рӯз пеш аз сел аз бонк 35 000 сомонӣ қарз гирифта 1000 сар чӯҷа харида будаанд. ҳамаи чӯҷа ва захираи хӯроквориашонро сел бурдааст. махда мурғпарварӣ зиндагӣ майрӯи мурғ будад. бачаи ма қати бачаам мардакам шав дод ма мурғ нигоҳ мекам зиндагӣ майрӯи ҳамон будад. айрӯи ҳамон мефтем мехудем. ай данғара одам омад соҳибкор омад хонама чен чоқ кан гуфтан мегардонем мекунем 10 минут пас рафти аштаба одам омад хеле и ҳичи залар нада хонаш созай хайнами дарани хонам надромадай додар надиди ба чишмот. об ба хонаи Ҷумъаали Муродов то 2 метр хестааст. он лаҳзаҳо намедонист чиро аз дами сел гирад. 3 бор хонаашро номнавис карданд. ҳамсараш мегӯяд ки дар ин 3 бор як маротиба дар ин ҷойгоҳи пластикӣ ош дарёфт кардаанд. сел омад дига надонистем чикор кунем ҳамин дангадав кем ки аюси сел даромад ина дидесен хитон ки тогҷора сел хестагӣ ай 2 метр зиёд ай дига то ҳамиҷо мона сел бастагӣ бастем ҳамиҷа надонистем машина ҷода машина иҷа бастем ҳами сатамода иша бастем иҷа дар моторолика ҳами дига чикор кунем ака хай ҳами чизе ки бурдеса ҳами бақаб кагимона гирифта партофсем ҳами тори соси дига чикор кунем. ин дафтару китоб аз бозмондаҳои селанд. фарзандони маҳбуба чандеро тавонистанд аз дами сел ҷамъ кардаанд. ҳоло ҷиҳози хона яксу дафтару китобҳо яксу паҳну парешонанд. маҳбуба рабиева мегӯяд ки 2 хонае ки аз сел эмин мондаанд мақомот ҳамонро дида намехоҳанд хонаҳои вайроншудаи онҳоро бозсозӣ кунанд. дар ҳамин хона 3 оила зиндагӣ мекунад ҳамун 2 хона бара кардан мега зиндагӣ карда мешавад. ина дар ҳамин 2 хона дарма ман 4 гулакам қатиги ҷода бурам бестам зиндагӣ кунам. сокиноне ки аз офати табиӣ дар Кӯлоб зарар дидаанд мегӯянд ки дар тақсимот ва бозсозии хонаашон ноадолатӣ дида мешавад. аммо мақомот дар Кӯлоб мегӯяд ки онҳо то ҳол бозшумории хонаҳои зарардидаро ҳисобу китоб доранд, вале дар як қисмати хонаҳои зарардида сохтмони хонаҳо шурӯъ шудааст. сокинон ҳам суол мегузоранд ки он чи ҳоло дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва телевизион аз ворид шудани кӯмакҳо мегӯянд дар куҷоянд. дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам ҳоло бархе аз муассисаҳои давлатӣ эълон карданд ки дар бозсозии хонаҳои сокинон саҳм мегузоранд. аз сели 11 май як ҳафта сипарӣ шуд. мақомот гуфт ин обхезӣ кӯчаҳои Завод, Даминзода, Содиқов, маҳаллаҳои 3, 4, 5, Файзободи боло, 1 май, Раҳимзода ва пашадараи шаҳри Кӯлобро зарар расонд. маҳмуҷон Раҳматзода, Радиои Озодӣ, Кӯлоб.